салом дӯстон, мо акнун ба он рӯзе расидем ки Криштиану Роналду бар муқобили Амадони Камолов эҳсони панҷшанбе бозӣ мекунад. Ин нишонаи пешрафти футболи меҳан аст. Дастаи мо дар Лигаи Чемпиони Осиё бозӣ мекунад. Дар ин мусобиқа бошад имсол ситораҳои беҳтарини олам баромад мекунанд. Будани ду ҷоизадори туби тилло гуфтан бас аст ки ин нуқта дарк шавад. Бозии дастаи Ал-Наср ва Истиқлолро мухлисони футболи тоҷик бесаброна интизор буданд. Бозии аввал миёни ин дастаҳо сурат гирифт ва ҳоло мо таассуроти худро баён карда ба пешниҳоди хабарҳои дигар мегузарем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва моро давоми 7 дақиқа ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро рақобатҳои топ-дастҳо интизор мебошанд. Интер қувваи худро бо Бенфика месанҷад. Реал Мадрид ба меҳмонии Неапл меравад. Милан кӯшиш мекунад Боруссия Дормундро мағлуб созад, а Ньюкасл омадани ПСЖ-ро интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Истиқлол дар бозӣ бо рақиби пурқуввати худ илоҷи дигар надошт ғайр аз пеша кардани бозии дифоъкорона. Дар чунин усули бозӣ хеле муҳим аст ки ҳатто ним имкониятам дуруст истифода шавад ва мо онро истифода карда тавонистем. Дар дақиқаи 44 Сенин Себай аз паси легионери дигари Истиқлол Беганович истифода карда гол зад. Хушбахтии мо он буд ки дар дарвозаи Ал-Наср дарвозабони мисли Рустам Ятимов набуд. Зарбаи амалагари Истиқлол он қадар хафнок набуд, аммо дарвозабони арабҳо дар гардондани зарба хато кард. Аввалин ва ягона зарбаи мо дар қисми якум бо гол анҷом ёфт. Нимаи якум ба номи як одам аст, ба номи Рустам Ятимов. Бо шарофати бозии афсонавии ӯ ту ба дарвозаи мо ворид нашуд. Дар оғози нимаи дуввум Ал-Наср имконияти 100% голзанӣ дошт, вале онро истифода накард. Чанд сантиметр моро наҷот доданд. Дақиқаи 53 боз як сейфи буфононаи Рустам Ятимовро дидем. ҳамлаҳои дастаи Ал-Наср зиёдтар шудан гирифтанд. Истиқлол ҳамоно дар дифоъ буд. Шояд нишастан ба чунин дифои хеле ақиб хатои бузурги мо буд. Бар муқобили Роналдо ва дигарон беш аз 90 дақиқаи бозӣ кардан бо чунин усул номумкин аст. Робот нестанд охир, фақат бе тӯи давидан монда мекунад. Барои ҳамин ҳам Ал-Наср голзаниро аз дақиқаи 66 он тараф оғоз кард, чунки бозингарони мо хаста шуданд. Қувват то ҳамин ҷо буд. Мо намегӯем ки тактикаи хато интихоб шуд, мо мегӯем ки 90 дақиқа ба чунин тартиб бозӣ кардан омода нестем. Истиқлол Атлетикои соли 2015 нест ки бо чунин шева то финали Лигаи Чемпионҳо биравад. Роналду аст, Талиска. Онҳо кори худро карданд. Рустам Ятимов буд ки ҳисоб танҳо 3-1 буд, дигараш мебуд камаш 6 гол мехӯрдем. Чанд сол паёпай хабари гузариши Доменико Берарди ба дастаи Ювентус дар расонаҳои итолиёвӣ пайдо мешавад, аммо ин бозингар то ҳол дар ҷову макони худ мебошад. Айни замон Берарди дар Сассуоло аст. Аз намояндаҳои дастаи Ювентус суоли кай омадани Берарди пурсида шуд. Директори варзишии Юве Кристиано Ҷунтоли дар ҷавоб чунин гуфт: Доменико Берарди бозингари сатҳи олӣ аст. Бозии ӯ ба мо хеле писанд мебошад ва аммо айни замон дар Ювентус диққати асосӣ ба самтҳои дигар аст. Мо бояд дарк кунем ки ба кадом кор қодир ҳастем. Ювентуси кунунӣ аз дастаи соли гузашта хеле зиёд фарқ мекунад. Рости аз ин суханҳои Ҷунтоли ҳеҷ чиз фаҳмида намешавад. Маълум нест ки туриниҳо моҳи январ барои ҷалби Берарди кӯшиш мекунанд ё ки на. Худи ӯ аз интизориҳои зиёд дигар дар Сассуоло хароб шудааст. Ювентусро дар мавсими ҷорӣ мутахассисони дастаи муосир ёфтанд. Макс Алегри аз трендҳои футболӣ бохабар шудааст. ба таваҷҷӯҳи ҳамаи он нафароне ки ба Амрико сафар кардан мехоҳанд, шумо роҳҳои муҳоҷират карданро медҷӯед, вале намедонед чӣ тавр осон ва зуд ба мақсад расед. Пешниҳоди мо ба шумо иштирок дар лотареяи Green Card мебошад. Ин имкониятро бароятон Green Card Expert фароҳам меорад ва шумо метавонед дар 5 дақиқа худро номнавис кунед. Ба саҳифаи Instagram ва Telegram-и зерин даромада хоҳиш ва эҳтиёҷоти худро нависед ва мутахассисони бо таҷриба дар хизмати шумо хоҳанд шуд. Green Card Expert, фурсати бурд фаро расид. Генрих Михтарян аз пай пулу мол нест. Ӯ мехоҳад карьераи худро дар Аврупо идома диҳад. Дастаҳои кишвари Арабистони Саудӣ мехоҳанд ҳимоятгари Арманиро ба сафи худ ҷалб намоянд. Гуфта мешавад ки тобистони соли ҷорӣ ҳатто як клуб ки номи он номаълум аст ба Генрих пешниҳод кардааст ки ба ин тим гузарад. Ҳатто гуфта мешавад ки ин клуб ба дастаи Интер ҳам пули калон барои харидории нимҳимоятгари арманитабор ваъда кард, вале нерадзуриҳо шаҳрномаи Михтарянро нигоҳ доштанд.
Генрих ва дастаи шаҳри Милан ба қароре омаданд ки ҳамкории худро идома бидиҳанд. Қарордоди нимҳоятгари номбурда бо милониҳо бояд аз сари нав имзо шавад. Ҷонибҳо ба хулосае омаданд ки бо Мхитариян 2 соли дигар шартномаи ҳамкорӣ имзо намоянд. Дар Интер аз бозии ин футболбоз розӣ ҳастанд. Ӯ дар системаи Инзаги яке аз элементҳои зарурӣ дар маркази майдон мебошад. Челси ба масъалаи ҷалб кардани ҳамлагари марказӣ ҷиддӣ машғул мешавад. Дастаи пойтахти Англия тобистон ҳамлагари ҷавон Ҷексонро ба сафи худ ҷалб намуданд ва аммо дастаи шаҳри Лондон мехоҳад дар ин мавқеъ бозингари африқоӣ Виктор Осимхенро даъват кунад, то дар хатти ҳамла ҳуҷумкунандаи боэътимод бозӣ кунад. Ин нақшаро дастаҳои дигар ҳам доранд ва онҳо ҳам ба ҳамлагари марказӣ ниёз доранд, аммо Челси қадамҳои устувор дар ин самт монда истодааст. Лондониҳо мехоҳанд моҳи январи соли 2024 беш аз 100 миллион фунтро барои ҷалб кардани ҳамлагари марказӣ ба дастаи Наполи пешниҳод кунанд. Ин пешниҳоди якуми Боули аст. Пас аз ин боз Челси метавонад пули бештар бидиҳад. Наполи бошад дар навбати худ нархи Осимхенро хеле баланд аз ин медонад. Неаполитянҳо нархи якуми Викторро ба 150 миллион евро баробар медонанд. Дастае ки ба дари онҳо тақ-тақ мекунад, камаш бояд чунин миқдор маблағ дошта бошад ва пас аз ин боз чанд миллиони дигар бонусҳо лозим мешаванд. Агар мо бозии Осимхенро бо мавсими гузашта баҳо диҳем, ӯ ба ин маблағ меарзад. Дар 32 бозии серия А Виктор ба задани 36 гол даст ёфт, аммо бисёриҳо ин маблағро барои Осимхен зиёд медонанд. Фаромӯш намекунем ки бозор тағйир меёбад. Қаблан Роналдо бо туби тилло дар даст бо нархи аз 100 миллион камтар гузариш мекард. Акнун воқеият дигар аст. Осимхен барои тиктоки дастаи Наполи каме ба ларза омад, вале маҳорати голзаниро дар мавсими ҷорӣ гум накардааст. Вақтҳои охир пайваста гол мезанад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.